ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар поёни корвон қарор дорем. аз ин тараф роҳ ба сӯи худи бозори корвон мешавад ва аз ин тараф дарвозаи шаҳри Душанбе, шоҳроҳи Душанбе бохтар. хонаи имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хелик мебинед мағозаҳо ва ба ин кӯча меравем. аз ин тараф мо омадем ва хонаи имрӯзаи мо дӯстони гиромӣ мана ҳамин ҳавлии фурӯш мебошад. 3 ошона, нархаш хуб аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ҳавлӣ дар умум 1,7 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. 100 метри квадратӣ мебошад. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ин тақхона ва боз 3 ошонаи дигар ҳаст. ворид мешавем ба якум ошона. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад дӯстони азиз, медорону зиндагӣ мекунед. дар ин ҷо якум ҳуҷра, ошхона ва ҳаммом. ва дар ин ҷо зинапоя дар тагаш боз ҷо ҳаст. ва ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дар хона кондитсионер ва люстра меистад. ин ҷо ошхона яъне кухни. ва ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. сабти якум ошона ба анҷом расид. мебурем ба дуюм ошона. сабаби фурӯхтани хона дар он мебошад ки соҳиби хона срочно ба Россия мераванд. ва дар дуюм ошона, дуюм ва сеюм ҳуҷра. дӯстони азиз, баъди сабти сеюм ошона нархи хонаро эълон мекунем. хотиррасон мекунем ки нархаш хуб аст. ва ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти дуюм ошона ба анҷом расид. мебурем ба сеюм ошона. сеюм ошона мансард мебошад ва ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. марҳамат дӯстони азиз. ва ин дар бошад панҷум ҳуҷра. ворид мешавем. ва ин панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 420 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. соҳиби хона срочно ба Россия мераванд. барои ҳамин мефурӯшанд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад. 5 дар хона дорад, ошхона, 1,7 сотиқ замин, тақхонаам дорад. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. ҳозир бошад мефурем ба тақхона. ва ин тақхона мебошад дӯстони азиз. марҳамат, чӣ саволе ки дорен ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед ва барои маълумоти бештарам ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.